ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. довталаб барои камарбанди вазни 61 кг UFC Шон Омели зидди муҳорибаи Умар Нурмагомедов ва Кори Сентхаген аст. менеҷери Кори Сентхаген кист? ӯ умуман чӣ кор карда истодааст? чаро ки рақиби Сентхаген Умар мешавад? Умар дар рейтинг нест ку? агар бошад ҳам дар ҷои 15 аст. чаро ки кори зидди Мераб намеҷангад? Мераб аз Умар дида машҳуртар аст ва ӯ дар рейтинг дар ҷои якум қарор дорад. кори метавонад ки ин муҳорибаро соҳиб шида зидди Мераб қувваозмоӣ кунад. онҳо ҳардуяшон рақибони хеле ҷиддианд. баъзе одамо тиҷоратро хеле боақлона пеш мебаранд. ба онҳо чизе ки гӯянд онҳо хуб шудааст хуҷайн мегӯянд. аммо кори бояд ки барои ин муҳориба розӣ нашавад. агар ки ту имконияти бо Мераб ҷангидан дошта бошӣ, агар ки ин муҳориба ба ту писанд боша, пас чаро ки ту зидди Умар меҷангӣ? ман фикр мекунам ки менеҷери Кори Сентхаген бадтарин менеҷер аст, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш журналисти машҳур Ариел Хелевани хабар дод ки муҳорибаи Умар Нурмагомедов зидди Кори Сентхаген дар коркар қарор дорад ва дар яке аз наздиктарин турнирҳо баргузор мегардад. шаби гузашта ҷангвари маъруфи тоҷик чемпиони вазни 61 кг ташкилоти ЛФ Муин Ғафуров дар саҳифаи иҷтимоии худ ана ҳамин наворро гузошта эълони боваринок карда чунин суханҳо навишт: алҳамдулилло ма дар форма қарор дорам ва интизори зангум. дуо кунем ки ҳарчи зудтар баромад карда ғалаба ба даст биёрам, иншааллоҳ, навиштааст Ғафуров. хотиррасон мекунем ки Муин Ғафуров айни замон дар Амрико қарор дорад ва аллакай чанд муддат мешавад ки худро дар формаи ҷангӣ нигоҳ медорад. то ин ки аз тарафи UFC пешниҳоди муҳориба шава, онҳо ин муҳорибаро қабул карда ба октагони UFC бароянд. мо боша ба ӯ муваффақият орзумандем ва боварӣ дорем ки ӯ албатта ки соҳиби чунин имконият мешавад ва мо шумо ӯро дар октагони UFC хоҳем дид. ҷангвари пешинаи ACB ва Fight Night Global Мурад Мачаев ба варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов визов дод. ӯ дар саҳифаи иҷтимоии худ навор сабт карда чунин суханҳо гуфт: ассалому алайкум, чӣ гуна ки шумо медонед муҳорибаи мо бо Венер Галиев дар Лигаи Волник рӯзи 10 июн бо сабабҳои аниқ барҳам хӯрд ва лига барои рақибро иваз кардан Қувват Ҳамитов ва Самандар Муродовро пешниҳод карда истодааст. барои шумо муҳорибаи ман бо кадоме аз онҳо шавқовар аст? Самандар, Қувват, барои бисёр фикр накардан ман тайёрам ки дар як шом ҳардуи шуморо шикаст диҳам, гуфтааст Мачаев. Ассаламу алейкум. Как вы знаете, моя схватка с Венером Галиевым на Лиге Вольник 10 июня отменилась по определенным причинам. И вот Лига предлагает на замену выйти Қуввату Хамитову и Самандору Мурадову. С кем бы была вам интересна схватка? Самандор, Қувват, чтобы много не думали, если что, за один вечер вас обоих тоже раскатать могу. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Мурад Мачаев ба Самандар Муродов ва Қувват Ҳамидов визов бо қоидаҳои греплинг дод ва акнун интизор мешавем ва мебинем ки ояндаи ин кор чӣ мешавад. аммо дӯстон, шахсан ман ба боварӣ гуфта метавонам ки Самандар дар греплинг ӯро 100% мезанад. Мурад Мачаев зидди Самандар Муродов дар греплинг шанс надорад. ана зидди Қувват Ҳамитов шанс дорад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? метавонед фикротонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.